Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. Ва ман аз ин ҷо истода миннатдории худам ба 10131 подписчикум мерасонам, ки моро дастгирӣ карданд. Мо дар ҳамин муддати 3 сол ба 10,000 подписчик баробар шудем. Барои ҳамо касоне ки моро тамошо мекунанд подписатсия накардагиянд, шумоам подписатсия кунед. ҳатман ки яке аз ин шумораҳо шумоам ба ҳисоб меравед. Ва занон ва духтарони азизе ки мехоҳед ки соҳиби ҳамин хел ангуштарини тилло гардед, дар муддати хеле кӯтоҳ пас ба мо нависед. Дар номерои болои экран буда танҳо ангуштарин нестай. дар ин розыгриши мо боз ҳастай анамин хел набори беҳтарин ва набор барои кухня, ки ба ҳар як зан маъқула ҳамин хел чизо. шумо метавонед омада бо мо ҳамкорӣ кунед ва соҳиби яке аз ҳамин тӯҳфаҳо шавед. то охири влог бо мо бошед, ҳатман ки ба шумо маъқул мешавад. субҳатон бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хуб ҳастед, сеҳату саломат ҳастед. мо шукронаи аввал созем хубе. ирӯз вахатнояй, рӯзи шанбе, кӯдакон вахатноянд, марди каме қазоро кардем, камтар кор дошт истодай. барои вай бисёри подписчикое ки медонанд ай пеш мо ҳам хеле завтрак тайёр мекунем. фақат шавармда тухм ба помидору колбаска бирён мекунем. ша инам инҷо ози тайёр кардестам ва миннатдори хумо ба ҳар як подписчике мерасонам ё ба ҳар як дӯсти азизмон мерасонам, ки вақти худшона дареғ надошта влоги гузаштада беҳад гапҳои хуб навистанд. раҳмати калон аяман миннатдорем. влогҳои нав ба нава интизор шавед ва ҳозир боши камтарак пиёзи сурх мекунем, помидорро меандозам, колбасаро меандозам, баъд помидорро меандозам, баъд тухма. то охири влог бо мо бошед. инам хел помидоррошам бирён шуд. чӣ мекунем аку? тухма меандозем. инам хел тухморо дохтам, ай булош камтара гашнич, ҳатман ки намак мекунем. баъд кришкаша мепӯшонем то тайёр шуданаша меиста. ҳамин 2-3 минута тайёр мешавад. барои кӯдако боша ина хел кардестам питзача. камтарак сир мемонем, боиқаки дигам дар духовка гашта мемонем. ирам нишон додагим дар канал, кадоме ки мехоҳа кардан будроя бибина. завтраки осон, хамир памира намекунӣ ва тез тайёра. инам хел тухмон тайёр шуд, ҳозир мебардоремша. инам хел бардоштам. ба мо иштиҳои таом касе хӯрдестай? иштиҳои таом. инам хеле ишам тайёр шуд. камтарак ҷошту сир, сурхи барчидай. ҳатман шумоам тайёр кунед дӯстони азизу меҳрубон ва бо иштиёқ ди кӯдакакатон бихӯред. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле салат тайёр кардам. ирӯз рӯзи душанбе. мо рӯз видео мекунам, гуфтам рӯзи шанбе бозор ҳама хел вахатной кардем, эфир кардем, видео накардем. ина ҳозир ирӯз видео мекунам. як бор дигар рӯзтон бахайр. ва иҷода ман салат кардам. ина хеле салати деҳқонӣ. картошкаро қати бақлаҷон айчи гузарондам. ай тиёркаи фабрилик бениҳоят чизи хубай. кадоме ки мехоҳад кор кардан ё ягон маҳсулот заказ кардан дар номерои болои экран буда бинависед. ва ногуфта намонад духтаракҳои хушрӯ, занҳои меҳрубон, мо розыгриш сар додагем. метавонед дар розыгриши мо омада иштирок кунед, соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарини мо бишавед ва ангуштарини тилло мондагем. маълумоти пурратарро метавонед ки дар номеро нависта бигиред. ва хӯроки шомда бошад бишбармақ кардестем, ҳоли тайёр шуд, ба нишон медиҳем. ҳозир гӯшти шушидестай тайёр шуда тавоқ кашидем, хушрӯ ба нишон медиҳем. хеле хеле дӯстони азизу меҳрубон, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунем дар компанияи фабрилик. дӯстони азизу меҳрубон, анамин хел хӯроки мо қариб ки тайёр шуда. ҳозир ма пиёз бирён кардестам.
даболош меандозем. бениҳоят хӯроки бамаззаи кадоме ки тайёр кардагӣ нест ҳатман тайёр кунед. ана мехел пиёзшам калонтар реза мекунем, мо бирён мекунам, камтарак ами бульён меандозем. и ҳам бульён дорад, кадоме тайёр накарда ами хӯрока ҳатман тайёр кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳдори ҳар яки шумо бошад. хайр, дӯстони азиз.